ассалому алайкум бачаҳо, иншоалло бо як видеои дига мебурорем. Дар аввал гуфтанием ки ҳамин видеоҳои моро ай канали тоҷдорком, канали комалайф медуза. Комалайф, агар ҳамин видеоро дидеста бошӣ, илтимос бародар ҳамин рафтори номардоната накӣ. Илтимос видеоҳои одаморо надуз, ба дузӣ пеш намерай. Илтимос да. бародаро, иншоалло сар мекунем видео дар бораи зарари Корея ба занҳои Осиёи миёна, хусусан ба тоҷикҳо. Якум мушкилӣ аввалои апрели соли 2016 буд ё 17, дар хотирам нест. Як духтарак ай Қазоқистон, Корея барои курси косметологӣ меояд. Аммо агентствое ки корои вара туғрӣ мекард, вая мебиёра, мобайни 40 рӯз маҷбур мекунад ки танфурӯшӣ кунад. яъне ин ки ба сексуальное рабство меган ба русӣ. ҳамунҷода меғалта бечора, хайрият камтарак зиракӣ мекунад, шустрякӣ мекунад. сафоратхонаи Қазоқистон дар хабар метиҳад, сафирон мебиёянд ҳамроҳи полиси шаҳри Сеул ва озод мекунанд. Баъд хел тафтишот давом меёбад. описанида ҳамин силкаи ҳамин маълумотро агар муфассалтар хӯрем, ман мемонам буромада бо муфассалтар хонем. дигар мушкилӣ апаҳо, хоҳаро, модарои худмон меоянд ба умеде ки як сум кор кунанд ё ки маълумотҳое фаҳмидаган ки кор осонай. Не, кор осон нестай. Кори занако бисёриш 12 соатай. 12 соат ё ки ҳамин пода рост меистӣ, ё ин ки дар як ҷо мешинӣ. асабот харом мешавад, поҳо дард мекунад. ҳамин ки мисол як кор дар як мардак як занак меравад, мардак да агар мисол 100 сум тия, агар занак да 65 сум метия, 60 сум метия. меҳнати занак ман намедонам чӣ ба дар Корея қадр надорад. барои ҳавай илтимос фикр кунем. масъалаи дигар, дар Корея чӣ хеле ки гуфтем, ай самушелиҳое ки ай арбайт кор меёванд, мебуроянд, хусусан ҳамун нафарҳое ки визаи корӣ надоранд. ман худум манзарае ки ман мебинам ҳар рӯз, модаро занакое мебиёянд ки 50 сола, ай 50 сола гузаштагиан тоҷико бечораҳо. мебинӣ бечораҳо саҳар соати 6 ҳамунҷода бечораҳо истодагии сарошон хам, дили инсон месӯзад. ба худо дили одам реш меша ки мебиёянд бечораҳо хоболуд. маълумай ки хоболуд ай хоб хестагӣ, ай хоб кардагӣ нест, сер шидагӣ нестай. мебиёяд меиста то соатҳои 9-10 корш наметия, мерава. ман медонам як инсон кати гап задам, бечора мега 20 рӯз шид, корум наметия, мега матра намешиносам, кор наметия. нав омадагиё дад, ҳамин махсусан ҷое ки мо кор мерем, нав омадагиё дад, наметия, мега ман намешиносам, забона намедонам, кор наметиям. барои ҳавай илтимос ябор камтарак фикр кунен, пеш ай омадан ҳама шарту шароита биомӯзен, тайёр шавем. мисол тоҷикҳо ҳастанд, ман медонам бачаҳои тоҷик бисёр бачаҳои баномусанд, бачаҳое ҳастанд ки якдигаре дастгирӣ мекунанд. тоҷикҳои худмон медуранд, корейс кати гапзанон мекунанд ки ҳамира корти наметиҳад. масалан ба умеди тоҷикҳо ҳам шида намешад, чунки бисёр чиз ай мо вобастагӣ надорад, қудрати мо намерасад. мисол ҳамин кортияй кор додан наметонем, чунки ҳуҷҷат мисол роҳбар дорад. барои аввал илтимос фикр кунем, мегӯянд ки агар руде бихушкад, боз ояд руде аз кӯсор. агар имони мо хушкад, агар виҷдони мо, агар номуси мо хушкад, ҷои доду фарёд аст. барои ҳавай намегузорем ки имони мо, номуси мо хушк шава рава. мо тоҷикем, иншоалло дастгирӣ мекунем, лекин ба назар гирем ки ҳама кор да қодир нестанд тоҷикҳо, хусусан мо. барои ҳавай дили ман месӯзад ба худо, ҳар саҳар вақте ки ман мебинам авайора ҳам қатор меистанд, бо як агентствои дига ҳастай кор метиҳад, ҳамин арбайт духтарора мебиёяд, ҳамун гумроҳи ҳамун кореец духтарора қатор мекунад, бечоракон қатор истодагӣ ята хеле ишора мекунад, мебиёянд, мошинда мешаванд, кор мебаранд. ин тамоман як инсон дар замин мезанада, ҳамин замин намекафа будурӯӣ. барои ҳавай вақте ки Корея дар осониҳоша нақл мекунад, мушкилиҳошам камтарак фаҳмидан дар кор ба назар гирем.
бачаҳо ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои лайк, барои подписатсия кардан. Подписатсия кунед, лайк монед, ки дигарҳо ҳам бинанд. иншоалло комментариҳода нависед чӣ мавзӯъ интизорен. худо хоҳад вақт меёбем, мавзӯъҳои ҷолиб диданибоб мебурорем. кӯшиш мекунем ки аппаратураҳои нав харем, дар пайи хизмати шумо бошем. ассалому алайкум.